ассалому алайкум бародарои азиз, ҳама кас ҳастозин хубе, саломатитон хубай. Нагуфта намонад бародарои азиз, ин як хушхабаре ки 1000 рубл 125 сомон шид дар Бонки Миллии Tojikiston, Бонки Эсхата Алиф. Аввалин бонки молиявӣ хурд Душанбе Сити, Ҳумо ва Спитамин Бонк 1000 рубл 125 сомон, дар Бонки Байналмилалии Tojikiston 1000 рубл 121 сомон, Кастомербонк 1000 рубл 121 сомон, Коммерсбонк Tojikiston 1000 рубл 122 сомон. бародарои азиз, ҳазор раҳмат барои дастгиритон ки моро дастгирӣ мекунед, яъне канали моро. худованд нигаҳбони шумо бошад. як бор дигар ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон. миннатдорам аз ҳаматон.